салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, тамошобинони азиз. Ман имрӯз бо шумо ҳастам, Мирзоев Фирзадӣ. Имрӯз ба шумо як барномаеро нишон медиҳам, ки шумо дар ин барнома метавонед навоҳои худатонро монтаж кунед ва дар инстаграми худ, дар ютюби худ, мисол дар сафҳаҳои худатон гузоред. Погнали, мерем. Тарзи скачать кардани программа. Дар пуле вақте мебироем, ҳамаи программаро скачать карда дигам. Менависем видео монтаж, фотоси, музыку и создани видео. Вақте мебироем, ҳамаи программаро скачать карда дигам. Менависем видео монтаж, фотоси, музыку и создани видео. Менависем ҳамаи программа мебироям. Мисол мебироям, медонед дар даронаш метавонем ҳамин мебироям. Мисол мо эффект, коллаж, снят, видео, ҷое ки видео снастаги, видео снастаги ба англиси. Дар ин видеое ки мисол чиз мешаванд, мо монтаж мекунем ва ҳамчун месинам. То муддатта метавонем бо биёем саҳака мисол монтаж кардем давом медиҳем. редактор мебироем. Мисол ягон видеоро ҳаминҷа интихоб мекунем. баъд интихоб кардани видео давометон мечақем, дале мекунем. ба ман ҳозир ҳамҷида дар кораи шумо чор дивистин. ман дар ҳамин таг шуда мемонам эффекти дар медиром ё ки дар теме медиром. ҳамин эффект маза мақолши теме мисол пеши метавонам ҳамин редактир вақт кунам. мисол ҳаминро бигирам, алишканам бинависам ки ҳамин канали канам али .ғариби .lg окей мекунам ва галочкаро мемонам. ва шумо чилаги дистин бисёр шумоҳа бисёр темаҳо ҳай мо наметавонем агар ҳама шоди шумо мешавад метавонем бадрои подробне агар интернет дошта бошем подробне дар мечақем. ҳамаи хеле эффектҳо бисёр ҳай. чор гирифтаки ҳозир шава мечақем кадрак загрузка мешава уже чиз мешава. метавонем бадрои гейм истифода барем. медурем дар музика мисол музикаша интихоб мекунем. мечақем ҳамин талда нависагиа мечақем. мисол як минус мемонам фарик дар редактор дамо иҷода бисёр чиз ҳастад. мисол мо метавонем ҳозир ки абрезат бадрон мисол ҳамаи ягонаш бибарам ё метавонем ки абрезат кунам мисол метавонем метавонем ки ҳамин хадарша мисол бигирем бигирем ё ки хадарша мисол ҳамин хадарша монем хадаргиша бигирем. галочка мемонем видео 6 секунд чунон ҳамаш метавонем бо идея мекунем мисол як назар ва видео бо пахо бармегарда ва иҷода бо чизҳо бисёр чиз ҳастад. голос ҳай метавонем истифода барем. медиром дар стикер медиром дар стикер ҳамин лайк намедиром. мисол ҳамчун мебарем ҳамин чизо башти ҳамин мебарем. ман ҳамин чиз махфуш мисол ҳамин стикер метавонам ҳаминро бигирам дар боломонам чтобы хеле чиз мешава. ва метавонам инстаграм монам барои ки дар инҷа метавонам тоқа инстаграм монам барои оне ки уже чиқар шумо дидин ютуб кадан дар тунеста барои ки якам уже реклама шидаш ва мечақем ин мегирем дар угл мемонем метавонем ки мисол то охири видеоро барем ҳаминро мисол мегирем то охири видеоро ҳаминро мегирем то охири видеоро мебарем ва давоита мечақем дар текст медироем текстдан медироем ҳаминро дар текст мисол дар ягон таш медироем мисол дар кабуш дар савз ма дагим мақол нест ростига ҳамиш камтар сохтара гатова ҳамин мисол менависам ҳамин инстаграм ҳай агар яке фоид кунам метавонем камин подписаться кунем мисол али ҳарбитиҷи ба англиси бо мисол мечақем ҳамаи дашт мекунем мевем то ҳамин угл мемонем ва иро ҳам до охира мебарем. галочка мемонем дар текст дар стикер медироем стикер медироем мисол лайк интихоб мекунем мисол дар боло мемонем кам хеле мешава ба худаш беҳтарина мемонем ва иро ҳам дар метавонам иро бигирам камтарак чиз кунам агар ки рости текст мавҷудад ана камерам шуд ва лайкиро мегирам исмиро камтар лайк мегирам мисол ҷида мемонам ва тапаб мекунам ва чиқи шумо дидин видеоно тайёр шид ва мо дар як муддати кӯтоҳ метавонем ки видеоно мисол монтаж кунем дар 10 минут ҳамон чизе ки дар видео ҳаст менависем як рӯзи мо бо паррандагон дар магнит ва чизе ки шумо дидин мо добавить кардем ва ишта меҷақем
تست میکنیم میتونیم که فراموش کنیم و ما صفحه نمی‌کنیم صفحه نمی‌کنیم مثلا همین می‌دونیم که ما همین رو منتشر کردیم. Наконец-то монтаж кадим, методим ки дар сахнаи беҷиқем. Дар сахнаи беҷиқем мисол метоним ки экспортир аз галерию метоним ки беҷиқем мисол нормалниш 420 или 720 пиксел ҳар хеле мисол беҳтаринаш 1080 мо дар нормалиш баъз 480 меҷиқем экспорт мисол загрузка мекунад видеотон агар кам боша тез загрузка мерава экспорт мешава. Агар видеотон ки мисол дароз боша дер загрузка метавад интернеттон ёки агар чиз кор кунад ба фикрам ба интернет там мешава када ба фикрам вобаста ай кӯтоҳ ва дароз будани навор вобастагӣ дорад. Чиқадар ки шумо дидин мега ки успешна чиз шуд ва медурем мебинем ки шудааст ё не мо бизин. Бародарон ва хоҳарони азиз, чиқадар ки шумо дидин ман тайёр кардам, нафидам дар ҳамин чиз ман тавассута гирифтам синема кардам ва ман ба ҳамин программа дар дани момент истифода мекунам, видеои мисол монтаж мекунам. Агар ба шумо мақбул шуда боша видео лайк бичиқин, подписатсия кунин, занголаша ба шарта бизанед ки ҷингаз кунад, видеоро ба дӯстонатон равон кунин ва агар ҳамин хелат видеоҳо ба шумо мақбул бошад дар видеоҳои навбатӣ ба шумо боз дигар программаҳода нишон медиҳем ки монтаж мекунӣ ва худо нигаҳбонатон бошад. дар паноҳи Аллоҳ бошед.